аз 1 июл бояд 40% зиёд карда шаванд. Хати фарзандон Тоҷикистон раванд. Соли 2025 сар шудани моҳш сроки паспортам тамом мешавад. Аз ҷониби фарзанд барои падар. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр. Оиди як қарори нав дар Ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем, баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Хоб, аввалан дар ҳамин ҷа як чиза қайд карда мегзарам. Касе ки бихоҳад соҳиби 61 дона падарка шавад, дар ана ҳамин видео комментарияшда як номери WhatsApp закрепит кардагие. Дар ҳамон номери WhatsApp бидроен салом бинависонен, ҳамаи информатсия барои шуморо мерава. Мо як кинои нав сёёмка кардагием. Агар бихоҳем ки мо тезтар ҳамон киноро дар YouTube бипартоем, шумо дастгиритона хубтар кунен, ками дигаш мондагие. Ҳаракат кунем бародарои азиз. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми солонаи худ ба Маҷлиси Олии кишвар гуфта буданд, ки дар соли 2024 ҳаҷми маошу нафақа ва стипендия боло бурда шавад. Тибқи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаи маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва ташкилотҳои дигари бюҷетӣ аз 1 июл бояд 40% зиёд карда шаванд. Яъне чизҳое ки мо номбар кардем аз 1 июл шурӯъ карда бояд ки музди маош 40% боло бурда шавад. Стипендияҳо низ ҳамчунин. Донишҷӯён ва намудҳои дигари стипендия аз ҷумла стипендияҳои президентӣ ба андозаи 40% зиёд карда мешаванд. Нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ инчунин иловапулӣ ба онҳо дар ҳаҷми 30% аз андозаи муқарраршуда зиёд карда мешавад. Қаблан зикр гардида буд, ки ин иқдом аз ҳисоби маблағҳои пешбинишудаи бюҷа, маблағҳои бахияи озод, иҷрои барзиёди даромади бюҷетҳои ҷумҳуриявӣ, маҳаллӣ ва суғуртавию иҷтимоӣ, инчунин ва ҳисоби сарфаи моддаҳои ҳимояшавандаи бюҷет таъмин карда мешавад. Яъне ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон музди маош, стипендия ва нафақа шурӯъ карда аз 1 июли соли 2024 зиёд карда мешавад. Нафақа аз ҳисоби ҳозирае ки ҳастае 30% боло меравад ва стипендияу музди маош бошад то 40% боло бурда мешавад. Бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем, тамошобинони азиз, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Бо диққат тамошо кунед ва ба саволтон ҷавоб бигиред. Як нафари дигарро тавсиятон метиҳем. Агар бихоҳед фаҳмидан ки шумо аз Россия запрет доред ё ки не, ё бихоҳед фаҳмидан ки регистратсияи шумо дар база данни Россия ҳаст ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp-да бинависонед, проверка мекунам ва ҷавобша барои шумо мега. Як кас нависондаи салом ака. Илтимос ҷавоб тиҳед. Ман зан ҳастам, паспорти российский дорам. Хати фарзандон Тоҷикистон раванд. Омадан дар имтиҳони русӣ месупоранд. Дар ҳолате ки агар ҳамаи шумо гражданини Россия бошен ва шумо дар ҳуҷҷати патент ки лозим нестед, мақсад сертификат барои шумо зарур намешавад. Як каси дигар нависондаи салом бародар. Ман дар як моҳ 2 штраф яхела гирифтам. Граница равам ё патентма продлит кунам. Выдворение мешида бошам. Шумо трудовой договор надошта бошен, аввалан и ки патентона продлит карда наметонед бе граница гузаштан. Агар ки дар як сол айддата зиёд нарушения бикунед, баъд шумо мисол наметонед ки обратно Россия бидроед. Яъне ки баъдан шуморо запрет на въезд мекунанд. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон. Ака амира ҷавоб тен. Ман документ дорам, официально кор мекунам. Соли 2025 сар шудани моҳш сроки паспортам тамом мешавад. Бирам ватан алиш кунам биём, чӣ гап мешавад? Официалли кору фаъолият кунед. Агар ягон нарушение надошта бошед, барои запрет на въезд шидан дар назар доштагӣ бошед, ягон проблема намешавад бародари азиз. Боз як каси дигар нависондаи салом бародарҷон. Меган аблавара продлит кардиянд. Ҳамин гап роста ё ин ки не? Дар ҳамин мавзӯъам хеле савол бисёр нависондиянд. Ҳамин чиза бисёри нафарҳо нодуруст фаҳмидагиянд аз ҳамун нашрияе ки мисол пешкаш шидагӣ ҳастай. Худованд розӣ бошад, пага як видеои алоҳида мекунем ва мефаҳмонем ба шумо. Боз як каси дигар нависондае ки ҳичи гап намешавад. Гӯш накунед, гапош бекоранд. ҳай гапҳои мо ки агар бекор боша, баъдан барои чӣ медрои видеоҳои моро тамошо мекунед?
як кас нависондаи салом бародари азиз, меган тибқи қонун фарзандам бояд ки дар падару модар алимент биспорад. Ҳамин гап то куҷо ҳақиқат дорад? хоб саволи нағз доди бародар. тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мисол вақте ки зан шавҳар ҷудо мешаванд, падар ӯҳдадор аст ки ба фарзандшон алимент биспорад ва баъди 18 солагӣ агар фарзанд донишгоҳ бихонад, бо то буд кардани донишгоҳ фарзанда нигоҳубин мекунад. ва боз тибқи қонун як гапи дигаре ки фарзанд вақте ки ба воя мерасад, мисол донишгоҳа хатм мекунад ва падар ё ки модар дастнигари фарзанд бошанд, аз назари қонун ҷудо мекунад ҳамчун алимент аз ҷониби фарзанд барои падар. ин чиз дуруст ай бародари азиз. боз як каси дигар нависондаи салом мекард. агар дар ягон шаҳри Россия патент дошта бошӣ, дигар шаҳр барои патент айсар мекунӣ. ҳамин чиз ҳозир пешниҳод шудагӣ ҳастай ки ба як патент дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия кору фаъолият кардана иҷозат бидиҳанд. вале мутаассифона ҳамин пешниҳоди шудагӣ ҳозираш дар қабул шудагӣ нестай. вақте ки аз назари қонунгузории кодекси меҳнати Россия бигирем, переоформилят кардани патент иҷозат ҳастай, лекин дар амал ин чиз ба назар намераса. аз як шаҳр вақте ки шумо ба дигар шаҳр барои кору фаъолият зиндагӣ мерен, патент ва регистратсияҳои худтона аз ҳамун шаҳре ки қарор дорен, аз ҳамунҷа дастрас мекунед ва баъд кору фаъолияттона идома метиҳед. лекин дар ояндаҳои наздик иҷозат мумкин битиҳанд ки ба як патент дар чандин шаҳрҳо кор карда шавад. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.